салому дуруд подписчикои азиз, хуш омадед дӯсто ба шабакаи молбозори Масҷоҳ. Навори имрӯзаи мо дӯсто як сар буқача ва як сар ғуноҷин, ҳардуяшам дӯсто гибрид мебошанд. Ман ҳамин ғуноҷини зардалое ки мебинед дӯсто гибрид шудагиай, яъне ки додош сементалай очи рости гап намедонам чочор меяд чӣ хел ғафси калонанд дӯсто. Иншоалло оянда худованд умрашо дароз кардаги бошад, бениҳоят иншоалло ки моли беҳтарин мешавад худо хоҳад. ҳар душа касоне ҳамроҳи буқача гиранд як нархи дастрас мемонем, фақат успед аз маълумот метем оиди буқачба ҳар душа дӯсто баъд нархошоно мегӯем. Ман ин буқачаш дӯсто ман инам гибрид буда хӯрданошон саломатиёшон хуб аст, айни ҳол камбудӣ надорад. синни солаш як 5 моҳ шудагӣ, тақрибан як 4-5 моҳ аст аниқ масъалаи нарху навоашон бошад. ҳар душа касе мегирад дӯстони азиз 24800 сомонӣ боз муомила дорад. агар дар алоҳидагӣ боқша гиред 14300 сомон, боқа ғуноҷинаш бошад 10500 сомон. ҳар душа гиред 24500 сомон дӯсто бо муомила дорад. марҳамат кунед, шансро аз даст надед, дастаф кашамай ҳама чизи худо хоҳад ташкил мекунем. агар ҷоҳои дурдаст бошад тарафи кӯло буқомсангӣ хаб бояд муомила мекунем. фақат дӯсто шансро аз даст надед. худованд нигаҳбонатон.